салом дӯстдорони футбол, то оғози мавсими нави футбол дар топ-5 чемпионатҳои Аврупо рӯзҳои ба шумор боқӣ мондааст. Аллакай бозиҳои Суперҷон ки мавсими навро оғоз мебахшад баргузор гардид. Рӯзи гузашта дар Франсия аввалин соҳиби ин ҷоиза маълум гардид ва мо дар ин бора имрӯз як матлаб омода кардаем. Бо оғоз ёфтани мусобиқаҳо кору бори дастаҳо дар бахши трансфер ҳам авҷ мегирад. Дардаҳаи охир гузаришҳои футболбозон зиёд ба қайд гирифта мешавад, аммо барои ин ду рӯзи дигар интизор шудан лозим меояд. мо дар канали нави худ дар хусуси охирин хабарҳои трансфери футбол ва дигар навигароҳои варзиши рақами 1 гап мезанем. Магар дар футболи Фаронса қувваи нав пайдо шуд. Баъд аз ғалабаи дастаи Лил дар бозӣ барои дарёфти Суперҷоми Фаронса ин андешаҳо ҷо доранд. Хотиррасон мекунем ки маҳз дастаи Лил дар мавсими сипаришуда қаҳрамони Лигаи 1 Фаронса шуд. Оё гегемонияи ПСЖ ба анҷом расид? Дастаи шаҳри Париж аввалин маротиба баъд аз соли 2013 мавсимро беҷоиза оғоз мекунад. Аз соли 2013 то инҷониб, яъне дар зарфи 7 сол ПСЖ ҳамвора соҳиби абарҷоми Фаронса мешуд. Имсол Лил дар бозӣ барои дарёфти ин парижиёро мағлуб намуд. бозӣ бо натиҷаи 1-0 ба анҷом расид. Почетино аз Тоттенхем рафта бошадам, рӯяи бетолии Тоттенхем ин мутахассисро тарк накардааст. Дар равзанаи трансфери ПСЖ ба ҳайат бозингаронеро мисли Вейналдум, Рамос, Донарума бе пардохти маблағ ҳамчун агенти озод ҷалб намуд. ҳамчунин Ашраф Ҳакимӣ бо нархи 60 миллион евро ва Данило Перера бо арзиши 16 миллион харидорӣ карда шуданд. Лил бошад ҳадди аққал ним бозингари навро ба ҳайат ҷалб накард, вале ин барои оғози бобарори мавсим монеа нашуд. غیر از هنگامه اساسی یعنی پیروزی لیل این بازی واقعه‌های غیر فوتبالی هم داشت. رقابت مذکور در کشور اسرائیل برگزار شد. در جریان بازی مخلصان در ورزشگاه قرار داشته به هر یک حرکت اشرف حکیمی با نگاه بد و هشتک‌کشی‌های ناراضیانه واکنش نشان می‌دادند. گپ سر آن است که اشرف حکیمی چند مدت قبل در صفحه اینستاگرام خود روز شد کشور فلسطین را دستگیری می‌کرد. این پست با هشتگ آزادی با فلسطین در سامانه اجتماعی گذاشته شد. муносибатҳои Изроил ва Фаластин тезу тунд ҳастанд ва барои дастгирии Фаластин мухлисони Изроил Ашраф Ҳакимиро чашми дидан надоранд. Аз ин ҷо суоле ба миён меояд, чаро бозӣ байни ду дастаи фаронсавӣ ки дар ин кишвар шумораи арабо хело зиёданд дар давлати Изроил баргузор шуд? Ин савол ба ташкилкунандагони ин бозӣ рабт дорад. Бо эҳтимоли зиёд сабаб коронавирус мебошад. Дар Изроил шумораи сироятгирифтагон хеле каманд. Аз ҳамин лиҳоз бозии дастаҳо дар кишвари номбурда барпо шуд. Тоттенхем ба ғайр аз талоши нигоҳ доштани лидери худ Харри Кейн ташвиши дигар ҳам дорад. Барои мавсими нав бояд ҳайати худро пурқувват намояд. Сармураббии нави даста Нуно Эшперито талаб дорад ки дар чанд мавқеъ бозингарони бомаҳорат харидорӣ карда шавад. Паратичи аз Ювентус барои иҷрои ин вазифа даъват карда шудааст. Тоттенхем дар навбати аввал ба футболбозони португалӣ таваҷҷӯҳ зоҳир хоҳад кард ва сармураббии нав аз собиқ дастааш бозингар оварда намешавад. Хабар нашр шуд ки Адама Траоре метавонад ба шаҳри Лондон сафар намояд. Ба иттилои маҷаллаи Daily Mail гурӯҳҳо барои бозингари тануманди худ 45 миллион евро талаб мекунанд. фикр мекунам ки Адама Траоре дигар ба ҷуссаи худ касеро фиреб дода наметавонад. Дар мавсими аввал воқеан ҳам мисли танга аз ҳимоятгарон мегузашт ва ба задани гол даст меёфт. Вулверхэмптон дар ҳамон мавсим рохати мусобиқаҳои аврупоиро соҳиб гардида буд, аммо соли гузашта Адама Траоре гӯё ки бухор шуд. Як мушоҳидаи дигар шахсан барои ман ин ки Траоре дар маркази майдон метавонад ягон хел дриблинг кунад, аммо ҳамин ба дарвоза ки наздик шуд чӣ кор карданашро намедонад. Барои Тоттенхем ӯ метавонад ивазкунанда Арон Ленин бошад, аммо каме качоктар. мавсими нави футболро дар серия А ҳамагон бесаброна интизорам. Бисёр ҷолиб аст ки Массимиано Аллегри чӣ гуна футболбозонро ба кор мебарад. мо қаблан гуфта будем ки ин мутахассис бештар ба Дибала боварӣ дорад ва аллакай гуфтааст ки лидери даста маҳз бозингари аргентинӣ хоҳад шуд. ҳарду онҳо орзу доранд ки Роналдо тарки даста намояд. футболбози португалӣ ҳам ҳоло ба як қарор наомадааст. муносибати ӯ бо сармураббӣ ҳанӯз маълум нест. то пӯшида шудани равзанаи трансферӣ ҳар чӣ шуданаш мумкин. яке аз вариантҳои нави идома додани фаъолияти футболбози Криштиано Роналдо шаҳри Манчестер ном бурда мешавад. Аммо ин дафъа дастаи дигари ин шаҳр чемпиони мамлакат аз таваҷҷӯҳи худ ба бозингари португалӣ хабар дод. Манчестер Сити ҳоло ҳам ивазкунандаи Серхио Агуэро, нафаре ки дар як мавсим шумори бештари голҳоро ба ҳадаф мерасон, пайдо накардааст. Харри Кейн ҳадафи асосии онҳо буд, аммо Тоттенхем ӯро асир гирифта раҳо намекунад. умуман қимати ин бозингар хеле гарон аст ва баъди харидорӣ кардани Ҷек Грилиш бо нархи 100 миллион евро Сити наметавонад ҳамин қадари дигар барои Харри Кейн сарф намояд.
агар Криштиану Роналдо душмани дастаҳои шаҳри Манчестерро сарфи назар карда ба Англия баргаштанӣ бошад, Сити омода аст. Ба онҳо нафаре лозим аст ки дар як мавсим 30 гол занад. Ин даста қудрати пардохт кардани маоши ӯро дорад. Танҳо лозим аст ки Роналдо ин варианти идома додани фаъолияти худро бипазирад. Яке аз мушкилиҳои дигар барои нигоҳ доштани Роналдо дар Турин маҳз масъалаи музди маоши ӯ мебошад. Дар аввал бо ҳамин баҳона мехостанд аз баҳри бозингари португалӣ гузаранд. Акнун монеи дигар сармураббии нави онҳо Массимилиано Аллегри аст. Аммо дар Сити ҳам Роналдо бо Гвардиола кор карда метавониста бошад? Ин саволест. Ин мутахассис бо он машҳур аст ки лидерони дастаро ҷавоб дода идеяҳои худро дар футболи муосир роҳандозӣ менамояд. Барои ин ҳатто хонаи худро тарк гуфт ва дар Барселона нахост бо Месси кор кунад, чунки ба футболбози аргентинӣ ӯ ҳеҷ чиз дода наметавонист. Аз ҷониби дигар Гвардиола имкон дорад ки бо ду бозингари беҳтарини давраи худ кор карда онҳоро таъмин диҳад. Криштиану Роналдо аз ҷиҳати голзанӣ ва дар мавқеи ҳамлагари марказӣ метавонад ба Манчестер кӯмак намояд ва дар ин даста имкон дорад дар Лигаи Чемпионҳо ҳам ғалаба намояд. Дар як сол 200 миллион сарф кардани Сити шояд ба чашми дигар дастоҳо мисли халидани хор аст. Аз ин хотир дар 2 соли ин даста тасмим гирад ки ба ҳадафҳои худ ноил гардад. Як мавсим Роналдо ба Сити кӯмак хоҳад кард. Баъдан онҳо метавонанд Харри Кейн ё ягон ҳамлакари марказии дигарро соҳиб гарданд. Ба ҳамин том дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.